ҳами қадар ҳами мухлисои киртои митиска бисёрай духтаро нигоҳ кунен. Ино медонен бархд не балхи митискае ҳамха хушрӯай ки ҳичи намешава бори Дубай. Як бор пеш манҷа биёнам қаглои фасон шава вардагиай марамад ина касседа дар корай боре ки 750 сомонай 599 сомон шудагиай. Нигоҳ кунен глоша дидестен духтаро туйравак ҷопушак хулос ҳама чида туғри мегира беҳад ҳам мулоимакай ҳам сабуки бадай. Мана марамад нигоҳ кунен глои навинкара беҳад хушрӯ ишаишта фасонай ранги бархт метава хай балхи тоза ёхи духтаро сабука камитискаш меган банот ҳам меган айра банот тамошобино ина марамад касседа дар курай ира бинен ина қисман биненда чихе глош хушрӯай необычный фасон 599 сомон. Размеро чихел мондагиай ай 52 то 60 размер мондагиай марамад касседа дар корай метавонен ина пеши манҷа биёен ҳами чизора бинен харидорӣ кунен ки барости духтаро ҳам нархаш хубай мисол ҳам бо размеро ҳамаш ҳаста. Ина марамад бинен ишаишта хушрӯ бозори Корвон тарафи пажарка байни якум дуюм дарвоза 121 магазини манижа духтаро дидена инаҳа диден негилшам чуқа хушрӯ гили навинкаяй ана киртора боша бисёр пирсден ки апакай бо мебиёя марҳамат ҷои манижада омадагиай ирванка ҳози модадай мана марамад нигоҳ кунен модели навош омадагиай беҳад хушрӯ ай ба наздики двойкашам мебиёя. Нархҳои ҳамино то 400 чанд сома буд ҳозир боша 280 сомон марҳамат касседа дар курай ина 280 сомони размерошон стандартай духтарако то 50 чанда дуруст мегирада то 56 ба фикрам тоғри мегира марамад нархаш ҳамагӣ 280 сомон. Бо биёен аз наздик бинен духтаро маъқултон мешава ина расветкооша бинен чихе хушрӯи необычняй хулоса нарх 280 сомон. Бозори Корвон тарафи пажарка якум дарвоза 121 магазин ряди магазинои шишагӣ духтаро ҳамаи шуморо манижа интизорай ҳатман омада бинен. Боз як аксияи зури дига духтаро дар ҷои манижа нигоҳ кунен лекин инеминоку як донаи мондагай расчётотона бигирен духтаро нархошон медонен 199 сомон беҳад хушрӯан ира бинен 199 сомонӣ ина успед кунен биёен харидорӣ кунен як донаги инами сета як донаги мондагай баъд ҳастаи азанайно айно ҳозираш дастаи бори навай ёшам 199 сомонӣ манаи қисма бинен чихо хушрӯай инаминоям ҳамаш 199 сомонай ивирсачира кирташа и халачая фасони бадан 199 сомон шумо бо биёен аз наздик бинен маъқултон мешава ана баданай хел ё двойка ё тройка двойко 280 сомон ай иам материалакаш инами ҳози сезонуш омад духтаро танада фасон меиста марамад бори необычни хушрӯай. Бозори Корвон тарафи пажарка байни якум дуюм дарвоза 121 магазини манижа духтаро ҳатман биёен доставкаям дора интихоб кунен доставкаям мекунантуна иқад двойкои хушрӯ тройкои хушрӯ вардаи манижа духтаро нигоҳ кунен аҷоиб фасонакан нигоҳ куненда медонен чанд сомон нархошон 350 сомоне бо арзон мешава манижа бо арзон мешава марҳамат касседа дар корай ира бинен материалоша бинен юбкооша бинен чихе хушрӯай баданаи фасонора бинен чихе хушрӯчаи бадан марҳамат нархо бошад ина 350 сомон бо арзон мешава. Бозори Корвон дар манижа марамад биёен хоҳишмандо тарафи пажарка якум дарвоза ҳами якум дарвоза ряди магазинои шишагӣ байни як-ду мешавада 121 магазин марамад биёен як боракак бороша биненда бархито двойкоҳо болопушо ҳамаи чӣ дора манижа духтаро марамад ира бинен ҳамаи бархитоша биненда гулои новинкаяй диден духтаро нархошам нархои даст расай бархито дар чанд сум то чанд сумаяй ай 1000 то 1500 ай нархош марамад биёен киртои кори дастидор астай духтаро нигоҳ кунен чихе хушрӯай марҳамат беҳад модели фасонча стили Дубай нархшон 350 сомон бо арзон мешава римишок дора духтаро платья бар ин мепӯшен размеро боша чандай манижа
ай 48 то 54 размер ҳастай марамад леки дар ҳақиқат ҳам стилиш хушрӯй шумо аз наздик бинен ку бо аҷоиботай марамад ира бинен материалшам фасонай хичам хушрӯй ина кассе данем хе платье фасони необычный дар корай пеш ман инҷа биёен 350 сомонай бо арзон меша римишокшам мхе кори дасти рафтагай ороишо дора мақсад биёен бозори Корвон тарафи пажарка байни якум дуюм дарвоза 121 магазин ряди магазинои шишагӣ магазини манижа духтаро куртои хушрӯи манижара бинен чиқа бархтои фасон дора беҳад болопӯшои хушрӯ бархтои фасон ҳамаи чи дора манижа ина марамад хоҳишмандо омада аз наздик бо тамошо кунен бинен خریداری کنین خیلی را بینین هم دیزاینش خشروچای هم ماتریالش اوریجینال نگاه کنین دخترا چه کرتای فسون آورده منیجا نرخشون 350 سومونه 350 سومون مرحمت کاسه در کره دخترکای خشرو برد میکنین برای بهت فسون میتوه ایره بینین خیلی کریستیان که دختگی ناتورال کاکتی ایره بینه بروشکیشه بینه خواهم بروشکیش سنیمایشه به بروشک میپوشین مقصد رزمیروش هسته یا همش 50 تا 56 رزمیر داشته رسویتکوشم رسویتکوی خشرو رنگی کرالپسکی برخت میتوه دخترو بازار کاروان طرفی پژارکا یکم در بازار یادی مغازینای شگی 121 مغازینی منیجای اوسپت کنن دخترو بیاین بینن خریداری کنن دخترو بروش زوری بدای دخترو راست چطورتون بگیرین فقط یک دونه‌ای موندگی نگاه کنین 99 سومون اوسپت کنین فقط نگاه کنین دخترا چه خوشروان همش برای قیمتی منجا اکسای گراندیوز سر دادگی 99 سومون از اینم چم است من این رنگشم هستی ایش دتا موندگی 99 سومون باور میکنین بازار کاروان طرفی پژارکا بین یکم و دویم دروازه 121 магазин яди магазинои шишагӣ киртакора диден чӣ хел хушрӯй сезони ҳамина омадагиай мана леки ҳамин як таи дутаи ки мондагиай успет кунен ина 99 сомонӣ биёен харид кунен пеш ҳамиё чанд сум буд манҷа 300 сум будай ана ҳа духтаро диден дувои кара брукшкатяя як дона мондагиай 99 сомон тамошо бидон як дона ҳамаги тамошо бидон ина расчётотона бигирен агар ки мисол да тақдиртон боша ва ми видеоро диден сраза биёен наздик ёда бошед мумкин биёвен мақсад ина ишам 99 сомонай иам дувои каяй брукшкати мана ишам 99 сомон инами қа 99 сума дори дига надори ягон чизи дигам ина нигоҳ кунен духтаро иам дувои каяй киртай база дораву ай болош инам хе туничка дора хеле балиро баринда мана нигоҳ кунен пуштуш удлинёнияй боре ки 400 сомон буд мана 99 сомон штегай манжа 99 сомон ҳами қадори тамом дига ҳечи надори инам қадора хулоса биёен духтарако бозори корвон тарафи пажарка байни якум дуюм дарвоза 121 магазини манижа ва духтаро медонен хеле аксара медонам ки ягон ҷода дидаги нестен нигоҳ кунен инами куртои фасона дидена бо ҳам қахшу таҳкадагай ай пачкак шудагай медонен чанд сум 50 сомон шок 50 сомон леки фақат успет кунен чанда дори манҷа кам мондагай инами сабада чизе ҳастай 50 сомонӣ леки камуш мондагай расчётотона бигирен бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза ряди магазинои шишагӣ духтаро байни якум дуюм дарвоза ряди магазинои шишагӣ 121 магазини манижа духтаро нигоҳ кунен ин миё 50 сомон марамат 50 сомоне бовар мекунен дар ягон ҷо хеле нарх нест ҳамаи ҳамино куртои ҳастанд ки 200 чанд сомон будан ҳозир бошад 50 сомон марамат хоҳишмандо доставка надори распродажора доставка надоран тамошобино метавонен биёен аз наздик бинен харидорӣ кунен ира бинен хушрӯ иша фасон ҳамаш 50 сомони тамошобино 50 сомон бо римишок доран римишокоша бинен духтаро хоен беримен хоен римент кати мақсад ки беҳад куртои фасони хушрӯан инош бо шарф доштан ҳамешам 50 сомай вира бинен духтаро чӣ хушрӯан шарф доран катишон
50 сомон марамат хоҳишмандо ҳатман пеши ман инҷа биён ба аҳамияти распродажои ман инҷара ҳама хе хушрӯе та када мондагиай бовар кунен аҷоибот мана марамат касе да дар кора инам хел боракои фасони хушрӯ бо нархи арзони арзон яъне 50 сомон ҳамагӣ биёин пеши манижа ине кабуча бинен бо гулчамайдаш я бора мира нишонте и бо шарф доштаи духтаро нигоҳ кунен платьячара чиқа хушрӯвай размерои ино стандартай тақрибан то 50 чанда мешава барои калонай нигоҳ кунен духтаракои азиз успед кунен як бор дигар такрор мекунам бозори Корвон тарафи пажарка байни 1-2 дарвоза ряди магазинои шишагӣ 121 магазин амиқа спорт стилои хушрӯ омадай дар ҷои ман инҷа духтаро нигоҳ кунен я бор мана марҳамат беҳад фасонай ҳози сезоншонай духтарако каседа дар корай биёен аз наздик бинен харидорӣ кунен нархошон 290 сомонай леки дар ҳақиқат ҳам хушрӯвай иёра мешава кирта барин пӯшен мешава ки болопӯш барин пӯшен марамат нигоҳ кунен расветкошам хучона ба размерош чӣ хелай манижа ай 48 то 54 размер дора блескча бинен ранги бархтофтастай бозори Корвон тарафи пажарка байни 1-2 дарвоза 121 магазин даяй магазини манижа духтаро аксиёи зур дора успед кунен ина биёин бинен харидорӣ кунен духтаро